Ассалому алейкум ва рахматуллах, бародаро, акоҳо, падаро ва кулли мусалманон рӯи дунё. Ман Солиф ҳамеша баёнович истиқомат меёбад вилояти Суғд, райони Панҷагин, деҳаи Баҳор. 2 июли соли 2020 дар хонаи мо пожар шуд ва дар ин пожар падар ва ду писар ва оилаи ман аз дунё гузаштанд. Бародар, ҳар касе ки метавонад барои мо кӯмак кунед, метавонед кӯмаки пулӣ, дастӣ, ҳар касе ки метавонад биёд ҳам ёрдам мекунад. ҳар касе ки ёрдам карда наметавонад, дар ҳаққи мо дуои хайр кунем. Иншоалло аз Парвардигори бузург мо бовар дорам, маро дастгирӣ мекунем. дар ин пожар ман худмат будам, дар шаҳри Москав будам ва бо кӯмаки бародаро худро таги ватан гирифтам. дар ниҳол дар хонаи хиш табор зиндагӣ дорем. бародаро, аз Парвардигори бузург умед дорам, маро дастгирӣ мекунем. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳ.